бо мақсади сари вақт омода намудани соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии вилоят барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатнон бо иштироки муовини раиси вилоят, муовинони раисони шаҳру ноҳияҳо, сардорони раёсати молия, мудирони шуъбаҳои маориф, тандурустӣ ва дигар ниҳодҳои вобаста ситоди вилоятӣ доир шуд. муовини раиси вилоят Файзуллозода Заробиддин ҷиҳати омодагиҳо ба давраи тирамоҳу зимистон, хусусан таъмини ташкилоту муассисаҳо бо ангишти хушсифат, ҳезум ва сӯзишвории дизелӣ ҳарф зад. зикр намуд, ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатнон ҷиҳати таъмини иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти вилоят барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намудааст. аллакай баҳри омодагиҳо ба ин давра дар қисме аз ташкилоти муассиса захираи маводи сӯхт бо ҷудо шудани маблағ ҷараён дорад. طبق اطلاع تا این مدت مبلغ گذاری بهره آمادگی‌ها با فصل سرما در ساحه معارف 7% و تندرستی 6% اجرا شده است. در ملاقات بیشتر به صفت مواد سوخت و طرز نگاه داشتن آن اظهار نگرانی شد. تحلیل های سال گذشته نشان داد که در بعضی از تشکیلات مؤسسه ها خصوصا ساحه معارف ангишти дастрасшуда сифати паст дошту ба талаботи гармкунӣ ҷавобгӯ набуд, ё ин ки маводҳои сӯхт аз камтаваҷҷӯҳӣ дар ҷойҳои номуносиб захира гардиданд, ки аз борону барф сифати хешро гум карданд. ин нуктаро муовини раиси вилоят дар вохӯрӣ гуфт. роҳбарияти сарраёсати молияи вилоят зимни баромади хеш изҳор дошт, ки имсол тибқи нақша дар бораи сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти вилоят барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 20 миллион сомонӣ ҷудо мегардад, ки аз ин 18 миллион сомонӣ ба соҳаи маориф ва 2 миллиони дигар ба соҳаи тандурустӣ равона мешавад. бояд гуфт, ки маблағи ҷудошаванда нисбати соли гузашта 1,3 миллион сомонӣ зиёд аст. дигар баромадкунандагон баҳри сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт, иҷтимоиёти вилоят ба давраи тирамоҳу зимистон ва роҳҳои интихоби босифати маводи сӯхт ва захираи он ҳарф заданд. ситоди вилоят бори дигар таваҷҷӯҳи иштирокдоронро ба зарурати омодагии ҳамаҷониба ҷалб намуда, масъулонро вазифадор кард, ки барои бартарафсозии мушкилии мавҷуда чораҳои муассирро дар муҳлатҳои кӯтоҳтарин амалӣ намоянд. мавриди зикр аст, ки ин иқдом дар партави сиёсати хиратмандонаи роҳбарияти олии кишвар ҷиҳати таъмини зиндагии арзандаи аҳолӣ дар тамоми фасли сол анҷом дода мешавад.